ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Имрӯз навореро аз деҳқонбозори пойтахт навад ба навор гирифта хостам пешкаши шумо кунам. Марҳамат, тамошо кунед. Инҷо деҳқонони ҷумҳуриямон маҳсулотҳои тару тозаи худро барвақт оварда ба фурӯш мегузоранд. Марҳамат, бинед чӣ қадар себҳои тару тозаи обдор, ки ҳамаи инҳо дар табиати Тоҷикистон нашъу намо меёбанд ва аз ҷиҳати экологӣ бисёр ҳам тоза ҳастанд. бубинед чӣ қадар себҳои тару тозаи обдор. Transfer sever. Аввал аз субҳ оҳиста оҳиста харидорон омада аз ин меваҳои тару тоза харидорӣ мекунанд. тарафи дигар бошад, деҳқонон ба фурӯши картошкаву пиёзу сабзӣ машғул ҳастанд. ва дар охир бошад дӯстон, шумо лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Хайр, то шумораҳои оянда. Тансиҳату хонаобод бошед.